дар кишварҳои скандинавӣ масалан Норвегия, Шветсия, Финляндия як анъанаи ғайриоддӣ ва ҷолиб вуҷуд дорад. беш аз 95% оилаҳои Финляндия кӯдаконашонро аз 2 ҳафтагӣ сар карда дар берун дар дохили каляска ё гаҳворачаи берунӣ хоб мефармоянд. онҳо кӯдакро гарм мепечунанд, сару рӯяшро хуб мепӯшонанд ва аробачаро дар балкон ё ҳавлӣ мегузоранд, то ки ӯ дар ҳавои тоза хоб равад. бовар меравад ки хоби берунӣ дар ҳавои сард ва тоза ба саломатии кӯдак таъсири мусбат дорад. кӯдакон тӯлонитар ва чуқуртар мехобанд. иштиҳояшон баъди хоби беруна беҳтар мешавад ва фаъолияташон бештар мегардад. дар ҳақиқат падару модарони скандинавӣ мегӯянд ки кӯдак баъд аз хоби саҳарии беруна беҳтар худро ҳис мекунад ва камтар бемор мешавад. барои бисёре аз мо ин анъана ҳайратовар менамояд. чӣ тавр кӯдакро дар ҳавои сарди 5 дараҷа ё ҳатто 15 градус Селсия хобондан мумкин. албатта онҳо чораҳои амниятиро комилан риоя мекунанд. кӯдак хеле хуб либос пӯшонида мешавад, рӯяшро шамол намезанад, назорат мекунад ки ях накунад. ҳатто дар буғчаҳои кӯдаконаи онҳо ҷойҳои махсуси берунӣ барои хоб мавҷуданд. илми тиб мегӯяд ки дар ҳавои сард вирусҳо ва бактерияҳо камтар фаъоланд. бинобар ин кӯдаконе ки бештар дар берунанд камтар ба зуком гирифтор мешаванд. албатта ин таҷрибаи ҷуғрофӣ ва иқлимӣ махсус аст ва ба ҳама ҷо бетағйир татбиқ кардан шарт нест, аммо аз он метавонем як чизро бардорем: аҳамияти ҳавои тоза ва шароити табиӣ барои хоби кӯдак. дар шароити Тоҷикистон албатта зимистонҳои қаҳратон мисли Сибир надорем, аммо метавонем дар ҳавои тозаи баҳор ё тирамоҳ кӯдакро дар айвон ё назди тирезаи кушод хобонем. хоби кӯдак дар муҳити каме салқин ва ҳавои тоза беҳтар аст аз даруни ҳуҷраи гарм. пас агар шароит доред, метавонед кам кам ин таҷрибаро санҷед. албатта на дар сардиҳои сахт, вале дар ҳавои мӯътадил аробачаро дар сояи боғ ё айвон гузоред ва бигзор кӯдак дар шамолак хоб равад. шояд ӯ низ мисли кӯдакони скандинавӣ лаззати хоби табииро ҳис кунад. шумо ҷуръат мекардед ки кӯдакатонро дар ҳавои кушод хобонед. дар фасли гарм шояд чунин корро кардаед. таҷрибатон чӣ гуна буд ва кӯдак хоби беҳтар дошт ё на? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид бо витамини D, қатрае аз витамини офтоб.